салом дӯстон ва инак чун мебинед имрӯз моро андак намоиши калон, худдарси андак мушкил, ин сохтани титулни лист барои мисол гирем реферат, кори дипломӣ ва ягон намуди ҳисоботи шумо мебошад. Инак оғоз мекунем. Бо кадом роҳ мо матнро нависем ва ана ин намуд рамкаро ҷой диҳем. Барои мисол, албатта шумо метавонед матнро аз худ аз нав яъне навишта бошед, ё ин ки агар шумо дигар ҳуҷҷати ё худ документи тайёр дошта бошед, метавонед текстро ана ин намуд выделить кунед, аз инҷо копировать интихоб кунед, мегузарем ба файл, создать новый документ ва ба инҷо метавонем онро вставить намоем. Ана ин намуди документро. Лекин мо ҳоло ин корро намекунем, чун ба мо бояд сараввал бояд ҳошияҳоро дуруст монем. Барои ҳошия мондан бояд ба хотир меорем, мо бояд ба ана ин қисми серии ё худ линейка ё худ ҷадвал бо двойной шӯчок, яъне ду бор пахш намудем мушкаворичавем ва дар инҷо бояд ҳошияҳоро мемонем. Барои мисол 1/10 8 сантиметра. Инчунин метавонем тариқи ана ин стрелка. Хуб, настройкаҳоро дидем, переплёт намерасем 0 сантиметр. Мегӯем окей. Ва биёед матнро пурра менависем. Ва шумо ман маслиҳат медиҳам ки метавонед ин матнҳоро нависед ва метавонед матнро аз рӯи он чизе ба шумо лозим ҳамин тавр нависед. Инак сараввал биёед абзацро рост мекунем, яъне байни қатора интервалро рост мекунем. Байни қатор чун мебинем ҷои бисёр аст. Интихоб мекунем кнопкаи рост, абзац, аз инҷо нишон медиҳем перед 0, после инҷоро 0 мекунем, междустрочный одинарный интихоб мекунем ва мегӯем окей. Инак идома медиҳем. Менигарем ба намунамо, менигарем ана ин намунаи мо, яъне мо бояд матнро ана ин намуд рост кунем. Хуб, мегузарем ба ҳуҷҷати худамон, матнро интихоб мекунем, марказ мегирем, шрифташро аз инҷо Times New Roman меёбем, ана Times New Roman, метавонем онро шир мекунем ва биёед размерашро барои мисол 12 мекунем. Хуб, мегузарем ба калимаи реферат, чун ба ин ҳуҷҷат менигарем, реферат дар байни коғаз қарор дорад ва агар мо ҳоло масштабро наздик кунем, масштабро ана аз инҷо калон кунем, мебинем ки ин тахминан ана 12 сантиметри варақ аст, яъне бояд ба 12 сантиметр рефератро рост кунем. Барои рефератро поён паровардан ба пеш, яъне ба сари хат монда интихоб мекунем аз Enter то 12 сантиметр. ана ба 12 сантиметр омадем, интихоб мекунем рефератро, яъне агар мо ду бор бовай пахш кунем резка, яъне двойной шилчок, интихоб шуд, метавонем аз инҷо низ размери шрифтро дигар кунем, барои мисол 26, интихоб кунем Times New Roman ва интихоб мекунем марказ. Дар марказ албатта жир намекунем ва агар мо хоҳем ки боз бо дигар гуна намуд оро диҳем, метавонем дар анамин чун дидед выделенный текст кнопкаи ростро пахш кунем, дароем ба шрифт, инҷо якчанд намуди эффектҳо ҳаст, ана инҷо метавонед бинед дигар шои онро. Хуб, ба мо лозим пункт дополнительно, инҷо дополнительно масштабро мебинем. Хуб, масштаб ҳоло он 100% аст, метавонем онро кушоем, барои мисол 200% монем, ана 200% шуд. Интервалашро разрежон, яъне байни ҳарфҳоро низ андак калон кардем, бояд 150 интихоб мекунем ва окей. ана матни мо андак аз дигар матнҳо фарқ мекарда шуд. Мегузарем ба ин қисми матн, инро низ интихоб мекунем, мисол размер 14, аз инҷо низ бояд ёбем Times New Roman ёфтем,
ана ин қисмро, ин қисми текст бояд дар марказ бошад. Центр, ана центр кардем. барои он ки ин қатор аз қатори болои фарқ кунад, метавонем ё охири ин қатор ентер кунем, ентер пахш кунем, ё ин ки дар сари ин қатор инчунин метавонем ентер пахш кунем. яъне дидем ки дар поён чӣ қадар ҷой ҳаст, чанд қадар андак поён фаровардем ва ана ин қисмро интихоб кардем ба тарафи дасти рост. ана тарафи дасти рост боз овардем ба сари ин хат ва онро то охири коғаз варақ мефарорем ва агар рафту мо онро ба дигар варақ гузаронда монем боқӣ нест, метавонем ба сари ин хат омада бекспейс пахш кунем ё ин ки аз варақи пешина рафта, яъне як варақ пеш омада инҷо метавонем делет пахш кунем то баромадани ин қатор. яъне инро интихоб кардем, ба марказ гузоштем ва чун дидем бо қисми матнӣ мо тавонистем анҷом диҳем. инак бояд ана ин намуд рамка монем. рамка барои он ки мо рамка монем медароем интихоб мекунем конструктор. дар баъзе вордҳо инҷа дизайн навишта шудааст. дизайн мо медароем ба конструктор ва ана дар ин қисм аҳамият диҳед. дар ана ин қисм фон страница ҳаст, пункт границы страниц интихоб мекунем, онро кушода мешавад. ана ин намуд диалогови окно ки дар он мо метавонем, агар ба инҷо нигоҳ кунед, тип нет ҳаст. агар мо типро ба рамка гузаронем, чун ана инҷо ба мо намуна нишон дода шудааст ки рамка пайдо мешавад. рамка метавонад чун хат бошад, чун нуқта, пунктир, тире, яъне инҷо намунаи бисёри хат вуҷуд аст ки интихоб карда метавонем. инчунин метавонем ранги онро дигар кунем. хуб, мисол ранги сурх, рангро интихоб кунем, ғафси онро интихоб кунем. агар ин гӯем намуди рамкаҳо ба мо рост наояд, мо метавонем аз ана қисми поёнӣ интихоб кунем рисунак. хуб, рисунак яъне ҳар гуна расмҳо ҳаст, мебинед ба мо хосашро интихоб мекунем. размераш чун дидед 16 метавонем андак калон кунем. агар ба мо ранг асос набошад, инҷо авто мегузорем. агар ягон тарафи рамка лозим набошад, чун дидед метавонем онро хомӯш кунем ё худ нофаъол гардонем. баъди оне ки ин функсияҳо шуд, метавонем гӯем окей. чун окей гуфтем, рамкаи мо ба матн ҷойгир шуд. инчунин метавонем ба граница дароем. аз параметр даромада ана инҷо ҳаст параметри граница ки относительно края страница ҳаст, относительно текста ҳаст. метавонем як бор текстро низ интихоб кунем, окей гӯем ва бинем ки ин чӣ дигаргуни, яъне ин ба матн рамкаро наздик мекунад. хуб, чун титулни мо тайёр шуд, ин бояд инро сахранид кунем. барои сахранид кардан, чун дар хотир доред, ана инҷо кнопкаи мо дорем, инҷо кнопкаи сахранид интихоб мекунем. кушода мешавад сахранид как, интихоб мекунем абзор ва бояд папкаҳомонро нишон диҳем, папкаи худро ки дар онҷо бояд ҳозо мо файлро сахранид кунем. барои мисол диск G бо ҳарфи G аз инҷо ман интихоб кардам ва аз ин тараф метавонам папкаамро интихоб кунам, яъне папкаи видео ман бошад ва инҷо менависам ки ин барои мисол аст титульная страница. хуб, навиштам, сахранид кардам ва ана дар ин қисми матни ман навишта шуд ки титульни листи ман тайёр.
Bass goes louder than an ambulance. Bass goes louder than an ambulance.